Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Салом, дӯстони азиз. Намедонам овози ман меравад ё не. Агар касе маро нағз дуруст мешунавад, марҳамат нависетон. Дар чат метавонедон бинависетон. Имрӯз мехостам ман дарбораи ҳамун хатна боз гап занам. Дар як хел минтақаҳо чукбурон мегӯянд, дар як хел минтақаҳо хатнатӯй, ба забони арабӣ хатна мешавад. Ва яъне ки намун буридани олоти бачи майда. Ва барои чӣ мо дар ин маврид ягон хел гап намезанем, хомӯш ҳастем ва ин ки моро оварда ба ин ҳолати ноқусулақлӣ оварда расонид, ба нодонӣ оварда расонид, ба камақлӣ оварда расонид. Аммо мо ҳама чӣ хомӯш ҳастем. Ва чӣ гуна ки ҳамин хел одамое ки якта нимта мисли ман пайдо шаванд, дар ин мавзӯъ гап зананд, мо ба вай савол намедиҳем ки ту барои чӣ ту фикри ту ҳамин гуна ҳаст, барои чӣ? Аммо мегӯем ки ту хоин ҳастӣ, ту душмани миллат ҳастӣ, ту ин ту ҳастӣ, ту он ту ҳастӣ, бе ягон чуну чаро. Яъне ки мо савол намедиҳем ки ҳамин одам барои чӣ ҳамин хел фикр дорад, барои чӣ ҳамин хел яъне ки хулоса дорад, нуқтаи назараш барои чӣ ҳамин хел. Дурусттараш он аст ки он буд ки мо ба якдигар ҳамин хел яъне ки муомила медоштем. Агар мо ба якдигар мегуфтем ки бародари азиз, барои чӣ фикронаи ту хел ҳаст, барои чӣ ту ба ҳамин хулоса омада расидӣ ва асосаш чӣ? Яъне ки чӣ далел дорӣ ки ту ҳамин гуна гап мезанӣ? Барои мо ин хел саволҳоро мо ба афсӯс ки ба якдигар намедиҳем. Фақат чӣ шоу, тикток, инстаграм, развлечений, ягонтеш бирод ҷои куни ягонтеша нишон диҳад, инаш инту кард гӯд, ваяш инту кард гӯд. Ҳамин шоу бошад, он ба маъқул. Лекин агар дар мавриди конкретни масъалае ки ҷамъиятро дигар мекунад,
як кас буронда гап занад, мо сразу душмани вай мешем. ва ин нишондиҳандаи он ки мо аз давраи он чӣ хел ки одамое ки давраи пайғамбар буданд, ҳозир мо ягон иваз нашудем, дигар нашудем. Ҳамон одамҳое ки пештар ки буданд, ҳозирам ҳамон одамҳо. барое ки якта одаме ки ҳамин ҷамъиятро дигар кард, яъне ки ба мисли ба фикри ҷамъиятро дигар кардан ҳаракатро сар мекунад ба беҳбудӣ, мо ҳатман душмани вай мешавем. ҳатман против вай мезанем, душманаш мешавем, завидовать мекунем, вайро паст мезанем, ё ин ки мегӯем ки ту ки худат, чӣ гап задосӣ, ту аз кадом минтақа, кунаша мекунем, против мезанем. Да, ин чиро нишон медиҳад? ин онро нишон медиҳад ки мо озодиро ва беҳбудиро заслуживать намекунем, барое ки мо ба худамон дӯстиро намехоҳем. Масалан, пайғамбар омад, вайро задем, озор додем. Барои чӣ? Барое ки вай фикри навро гуфт. Ин фикри нав ба мо маъқул набуд. ва баъде ки вай мурд, баъд мо ҳурмати вайро сар кардем. ё ин ки мисол дур намерем, мана шоири бузурги тоҷик Лоиқ Шералӣ вақте ки зинда буд, ҳеҷки вайро ҳурмат намекард. ҳеҷ кас яъне ки то он қадаре ки баъди мурданаш ҳурмат кардан, дар вақти зинда буданаш ҳурмат намекарданд. барои чӣ? аз пишти завидовать кардана, аз пишти ҳасуд хӯрдана, аз пишти манқи моментҳо ки мо ба ҳамин чиз бисёр чӣ хел гӯям, як одам аз мо зеботар, болотар, донотар бошад ва он фикри критически гӯяд, ё ҳамин мегӯянд ки лодкаро раскачивать кунад, ага моро намефаҳмад, мо ҳатман против вай мешавем. афсӯс. одаме ки ғарқ шуда истодааст, вай бояд худаш ҳаракат кунад ки ба соҳил омада расаду наҷот ёбад. агар вай худаш нахоҳад наҷот ёфтан, яъне ки ҳаракат накунад, вай ҳатман ғарқ мешавад. барои ҳамин мегӯянд ки спасение утопающего дело рук самого утопающего. ё ин ки спасение утопающих дело рук самих утопающих. то он вақте ки мо худамо фикронаамон дигар нашавад, ҷамъияти мо беҳбуд намешавад. ҷамъияти мо ҳамчунин ҷамъияти бефаросат, беақл, безаковат ва беоянда мешавад. барое ки мо душмани он шахсе ҳастем ки ба мо ояндаи хубро пешниҳод кунад. яъне ки як касро гандаи нағз карда, ғайбат карда нашинаду, ё нолиш карда ки ин ту шуд, вай ин ту шуд, мо камбағал, мо ин да мо намерасад, вай намерасад, шароити мо бад.
бояд ки як кас пайдо шавад ки моро спасад кунад, а не ки ту худата чӣ ба спасад намекунӣ. Не ки як одаме ки гӯд ки мана конкретни корое ки ту бояд кунӣ ки чтобы ки измениться шавӣ. Ту ҳамон корро кардан ва омода нестӣ ку. Ту намехоҳӣ ин корро кардан, ту мехоҳӣ ки як кас биёду ту ба чизи тайёратен. Так не делается. Худованд гуфтаи ку аз ту ҳаракат, аз ман баракат. Майлеш хай. Худоҳофиз. Ташаккур.